дӯстдорӣ ва нафрат ду чизе ҳаст ки бо пулдорию машҳуршавӣ пайдо мешавад ва мо боварӣ дорем ки ҳар як ситораи футбол аз ин огаҳӣ доранд. мутаассифона аксари онҳо ба бадмедидаи мухлисон табдил ёфтанд ки мо имрӯз оиди онҳо дар навори худ ҳарф хоҳем зад. навори имрӯза оиди 5 футболбози бадмедидаи мухлисон мебошад. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Якекс омода шудааст. тамошои ҳама рақобатҳои варзиширо бо хизматрасониҳои шарики мо Якекс боз ҳам ҷолибтар гардонеду бо коэффициентҳои баланди он фоидаи пулӣ ба даст оред. дар Якекс регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳои канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди TouchFood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. рақами 1. Неймар. Неймар яке аз онҳое буд ки дили миллионҳо тамошобинони футболро ба худ ҷалб карда буд, махсусан замони дар Сантос бозӣ карданаш. вақте ба Аврупо рафт, ҳаёташ тамоман тағйир ёфт. ӯ Реал Мадридро ба хотири Барселона ба қавле кидаат кард ки мухлисони дастаи шоҳона найрангбоз номиданаш. ин ҳодиса сабаб шуд ки хейтиронаш аз пойтахти Испания зиёд шаванд. вақте намоишҳои масхараомезашро дар майдони Аврупову сомонаҳои интернетӣ диданд, ҳама ба бадбиниаш сар карданд. ба ғайр аз мухлисони Барселона. лекин ҳамин дӯстдории мухлисони Барселона ҳам соли 2017 аз байн рафт, чунки Неймар тарки даста карда ба ПСЖ рафт ки албатта сабабаш пулҳои зиёди шайхҳои араб мебошад. аламовараш ҳамин буд ки Неймар дастаро замоне тарк кард ки айни бозии зебои сегонаи хати ҳамлаи даста, яъне MSN буд. ӯ ба ПСЖ рафт, вале мухлисон аз тамошои бозиаш ҳаловат набурданд. Неймар зуд дар бозиҳои муҳими даста ҷароҳат мебардошт ки роҳбарияти даста аз сармоягузории калони худ пушаймон шуданд. Неймар дақиқаҳои зиёди бозиро бо ҷароҳатбардорӣ сипарӣ мекард. ҳатто дар ҷоми ҷаҳон ӯ ба масхараи мардум табдил ёфта буд ки шумораи найрангбозиҳояш аз вақти бозӣ кардааш зиёд буданд. аз ҳамаи ин гапҳои мардум худи Неймар огаҳӣ дорад ва дар интервюи худ дар Netflix низ қайд кардааст. рақами 2. Ҳарри Магуайр. баъди оне ки Магуайр соли 2019 ба Манчестер омад, аз ҳама бадмедидаи мухлисон дар таърихи премер-лигаи Англия шуд. ӯ дар 2 соли дар Манчестер бозӣ карданаш ба иштибоҳҳои барои даста гаронафтида роҳ дода дар маркази ҳама қоидавайронкунию хатогиҳо ба чашм мерасид. ба вазъияташ гаронарзиштарин дифоъгар дар ҳама давру замон буданаш ҳам кӯмак накард ки ӯ рекорди Вирҷил ван Дейкро шикаста буд. бозии ин ду дифоъгарро дида мухлисони девҳои сурх бештару бештар Магуайрро бад медиданд. мухлисон боз аз он норозӣ буданд ки ба ӯ соли 2020 дастбанди капитаниро доданд. бечораи мухлисон дигар намедонистанд ки чӣ гуна ӯро аз даста пеш кунанд. ба тақдири бади бозингари собиқи Лестер Сити дастаи Манчестер Юнайтед даврони бадтарини худро сипарӣ мекард ки яке аз сабабҳояш бозии бади Магуайр буд. вазъият чунон бад шуд ки мухлисон ба ин ҳимоятгари 29 сола таҳдид карданро сар карданду талаб мекарданд ки тарки даста намояд. ин аллакай шӯхӣ набуд. рақами 3. Серхио Рамос. бозии ифлос, дастаҳои рақиб ва тафаккури ваҳшиёна сабабҳои асосии бадбинии Рамос аз ҷониби мухлисон шуда буд. капитани собиқи Реал Мадрид барои ғолиб шудан тамоми корро дар майдон мекунад. бовар кунед, тамоми корро, ҳатто бозии касиф низ ба кор мебарад. ягон футболбоз чени Рамос корти сурх дар асри 21 надорад. ана барои ҳамин бозии номардонааш аксари тамошобинони футбол ӯро дидан намехоҳанд. финали Лигаи Чемпионҳои 2018 яке аз мисолҳои он буда метавонад. Рамос дар рафти бозӣ китфи Салоҳро шикаста оромона бозиро идома дод. дар натиҷа Реал барандаи ҷом шуд, вале мухлисони Ливерпул, мунтахаби Миср ва дилхоҳ тамошобинони футбол аз ин кори Рамос дар ғазаб буданд. ана акнун фикр кунед ки Рамос дар ҳамаи бозиаш ин гуна корро мекунаду чӣ қадар мухлисон аз ӯ бадбинӣ мекунанд. рақами 4. Луис Суарес. ин футболбоз яке аз беҳтарин ҳамлагарони даври худ буд, вале дар умум ӯро дӯстдоштаи мухлисон гуфта наметавонем. агар ба корномаи варзишиаш нигарем, ҳамааш фаҳмо мешавад. мухлисони ганагӣ ва мардуми Африқо ӯро ба хотири ҳодисаи 2010 бад мебинанд. медонед чаро? ӯ дар дақиқаи 120-уми бозӣ тӯберо ки метавонист гол шуда аввалин маротиба тими африқоиро ба нимниҳоии ҷоми ҷаҳон барорадро бо даст баргардонид. дар ҷоми ҷаҳони баъдӣ бошад Келини ва мухлисони Италия ба рӯйхати хейтирони Суарес зам шуданд.
ӯ аз китфи келини дар рафти бозӣ газиду ҷазои сазовор гирифт, вале бадбинии ӯ то ҳол идома дорад. ӯ аз ҷониби бисёре аз дастаҳои англисӣ ба худ душман пайдо кард. ӯ ҳатто соли 2013 Ивановичро ҳам газида буд. мухлисони Ливерпул каме ҳам бошад ӯро дӯст медоштанд, вале баъди ҷашни гол ба дарвозаи собиқ дастааш дар соли 2019 дили мухлисон дигар аз ӯ ҳам монд. рақами 5. Жерар Пике. Пике дар Испания ба худ душманони зиёд дорад. дар ёд доред вақте Барселона муқобили Реал 5-0 ғалаба карда буд. ана дар ҳамон бозӣ Пике тарафи мухлисон бо дасташ ишораи 5 карда бадбиниро нисбати худ зиёд кард. аз он рӯз ба баъд ҳаводорони дастаи шоҳона Пикеро чашми дидан надоранд. шояд шумо фикр кунед ки танҳо мухлисони Реал Мадрид ҳам ин корро мекунанд, вале не. Пикеро тамоми тамошобинони футболи испанӣ хейт мекунанд. новобаста аз душманӣ байни мухлисону варзишгарон, мухлисони дастаи каталонӣ аз легендаи худ пуштибонӣ мекунанд ва дастгирӣ ҳам мекунандаш. муносибати ишқии Пике сабаби калони мухлисии ҳаводорони футбол, одамоне ки берун аз футбол ҳастанд ва ҳатто ҳунармандон ба ӯ шуда буд. ҳикояи ӯ ва Шакира дар таърихи футбол зеботарин ба ҳисоб мерафт. аммо баъди ҷудошавӣ боз яке аз сабабҳои бадбинии одамон хиёнати ӯ шуд. ӯ ба як зани ношинос не, балки ба Шакирае ки тамоми ҷаҳон мешиносандашу гӯшаш мекунанд хиёнат кард. ин албатта шумораи зиёди ҷаҳони футболу ҳунармандонро ба муқобили Пике хезонд. алангаи оташи бадбинӣ ҳамон вақте баланд шуд ки муносибати Пикеро бо модари Гави мушоҳида карданд. ҳарчанд ин чиз тасдиқ нашуда бошад ҳам акнун мухлисон барои ин амали ношоистааш Пикеро бад мебинанд. ин буданд он футболбозоне ки дар ҷаҳони футбол шумораи бештари мухлисонеро доранд ки дастгирӣ нею бадашон мебинанд. ба назари шумо кадом футболбозро дар ин рӯйхат дохил кардан зарур аст? фикри худро дар комментария нависед ва ҳатман лайкро зер кунед. ба ҳамин тамом то наворҳои баъди тансият бимонед дӯстон.